тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман мехоҳам барои шумо амхе паплинои дубайскиро нишон диҳам. И бо дигар хел дубайскиай 170 сомон. Ина дохил шабинед баъзе ҷоё шуда амхе вишивка дорад. 170 сомон сангои дизайн кати нархи 3 метр шай. Ана баъд боҳози бе сангошам нишон метиҳам. Бисёр принтои хушрӯ, ҳамаш новинкаҳо. Бо агар хоҳед омада бинед, аз тарафи пажарка, бозори Корвон биёед, аз тарафи пажарка якм дарвоза 42 анамини дукон, 42 контейнер биёед. ҳастай дар инҷа материалҳои қиматии дубайскӣ мефурӯшанд ва инчунин амхе паплин овардагиян дубайскиёш 170 сомонӣ як либосаш. Чӣ хеле ки ҳозир ба шумо гуфтам. Бисёр рангои хушрӯ дора. Ана инаму доша бинед. Инам амхе 170 сомон. Дӯстони азиз, ҳамин нусхаҳое ки ҳозир мебинед ва ёш ҳам ҳастанд простоёш, ҳам ҳастанд простоёш, шояд ки 70-80 сомон бошанд. Ва ё слингам нестанд, амхе лулу меган, чӣ меган, аму материала ҳамун хелиян. Паплини тунуки бад. Айне ки ҳозир шумо мебинед, и дубайскиёшай чӣ хеле мебинед. Сангои дизайнш 170 сомон ва инамхе бе сангош бошад 110 сомон. Уна инош бе сангай. Ай ҳамаш қариб ҳастай бе сангаш. Евростилан бинед. Ҳамаи рангои хушрӯ, диёр, нозибо, сиёш, кабуташ, тёмно-синиш ҳам хеле рангоҳ ҳаст. Набо ана инисхо гуччиву дигараш. Кадомаш ки санги дождик дора, тамошобинони азиз там ваяй. Сангои дождикшон нархошон 140 сомонай. Дизайнш 170 сомон, дождикаш 140 сомон ва бе сангош бошад 110 сомон. Хулоса намхе фасоно паплино. Иҷада анимиш ваяй 170 сомон бамбука намира машкаш. 170 сомонай. Дабайнаш бамбук якта дуташай. Дигараш ҳамаш паплинан. Бинед хушрӯ бамбукшам. На марҳамат, агар ин намудо дар кор бошад, ин намудои паплин, пас дониста бошад ки ҳамин намудошам ҳастай тозаҳош ва дуюмсортош. Ина дариҷаям амхе нусхаҳои Евростил. Дидед? Бе сангаш 110 сомонаву ана ин санги дождикаш 140 сомона. Ана ишам бамбукай пайлима. Хушрӯ гулаш аҷоиб хушрӯ, худаш ваяй креп бамбукай, паплин нест. А дигарош бошад паплин бидан. Боқи